Ассалому алайкум бардорини азиз, хуш омадед ба канали Рахштиҷе. Бардорини азиз, дар имзо навор 12 та хона, замин ва квартираҳои фурӯши арзон дорем. Бардорини азиз, видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле замин, хона, квартира дар кор ма ба шумо ёфта пешниҳод мекунем. Бардорини азиз, агар шумо ҳама хел хонаи фурӯшӣ дорем, ки замин ёки квартира, ёки мошини фурӯшӣ, дар номерои имо ва WhatsApp рой кунед, ки бо мо тамос гирем ва маслиҳат мекунем. Дар видеои оянда пешкаши харидорро мекунем. Дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 154 сомонию 80 дирам. Ай шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро падилиса кунем бошад, наворо сар мекунем, рафтем. Якам хонаи фурӯшӣ. Якам хонаи фурӯшӣ мо бардорини азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара, бардорини азиз, дар деҳаи Саргазон, дар 8 сотиқ замин 3 дар хона кардага. Бардорини азиз, хона дар теда часпондага, фақат як рангу буруш мондагиай. Хитом мекунем, об светаш аст, баня, ҳуҷҷатхона, калидор, ҳаммом ҳамаш аст, як хати дига ҳам аст. Дар кӯчаш санг шабе рехтага дар тарафи хона маҳкама. бардорини азиз, камтар ам рангу буруш мондага. Хитом мекунем. нархаш дӯстон арзона 120,000 сомона. бо кадоми харидори аниқа гуфтага, бо наличи арзона мекунем гуфтага, муомила мекунем. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо бардоред, рақамҳои WhatsApp ва рақамҳои Тоҷикистон шама метонен маълумоти пураша гирем. бардорини азиз, марҳамат, ногуфта намонад ки агар шумо ҳама хел хона доред, ки замин, квартира, ки мошин, дар номерои имо ва WhatsApp рой кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки пешкаши харидорро мекунем. мегзарем бардорини азиз ба деюм замини фурӯшӣ. деюм замини фурӯшӣ мо бардорам қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар Раисавет, дар Ойкамар, дар наздики хлебзавод, водии Зарин. ҳамин хел маълумот 8 сотиқ замин бардорин аз як кама сангам дар амҷа рехтагига замин ҳуҷҷаттор соза гуфтага барои хона кардан мешавад. дар ҳамсоё, яъне ки дар инҷа зиндагӣ карда замин барои хона кардан мешавад. 8 сотиқ заминай ва як кама сангам бурда рехтага. бардорин азиз, нархаш 28000 сомона. бо кадоми харидорай, бо 3000 дигар бо арзона мекунад, барои ки срочнай замина зарур мондагӣ мега. рақамҳои Россия, рақамҳои Тоҷикистон аст, имо, WhatsApp, Viber дора метонен занг занем, мега маълумотша гирем. мегзарем бардорам ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад бардорини азиз дар ноҳияи Ховалин, пеши балинсада. бардорини азиз, яъне ки ҷои хубдай, лави дайро, рави обдай, дар наздикиш мактаб, бозор ҳастай гуфтага, дар лави обай. бардорини азиз, дача ҳисоб мехӯрад. 15 сотиқ замин дорад, 7 дар хона кардага аст. хона детажа, бардорини азиз, ремонтуш беҳтарин кардага, об светуш ҳастай, подвал, ошхона, ҳаммом, ҳуҷҷатхона дарунушда ҳастай, беруниам дорад. дарунушдам када, берунуш кардагиам гирди хона маҳкама дароза дагиай. 1 метаж полни худ ремонт кардаги дорад ва болош камтар ремонтуш нохӯрад 2 метажаш. ина бардорини азиз, рақамошон дар рӯи экрани шумо. нархаш 430,000 сомона. бо хона варианти алишиам дорад. ба ягон хонаи заминӣ ё квартира дар Душанбе бошад, алиш мекунем гуфтага, маслиҳат мекунем. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо бардорини азиз метонед дига маълумотша гирен. хона беҳтарин барои зиндагӣ кардан тайёра, лабушда об ҳоб ҳамаш ҳастага, бе ягон камбудияй. марҳамат, маълумоти бештарша гирен. дӯстони азиз, лайкотона дареғ надорем. дӯстон, чӣ хона ки далакора дар комментаре нависен, видеои моро падилиса кунем. мо дар видеои оянда хонаи гуфтагитона пешкаш дом мекунем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. чорум квартираи фурӯшӣ мо бардорини азиз дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар пойтахт, дар пеши корвон. бардорини азиз, фирдавсӣ як хонага квартира дар 2 метаж қарор дорад, 34 квадрати метр, об свет дорад, ремонти беҳтарин кардага, лестница ҳастай, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаша кардага. дар квартира ҳоли ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нестай. квартира мефурӯшем гуфтага. бардорини азиз, нархаш 150,000 сомона. бо кадоми харидора бардорини азиз метонен дар ҳамин рақамҳо занг зада маслиҳат гиред, нархитона гап занен, бошад наворуна давом медем. марҳамат. мегзарем ба панҷум замини фурӯшӣ. панҷум замини фурӯшӣ мо бардорини азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар лави роҳи калон қарор дорад. 6 сотиқ замини холияй барои хона кардан тайёрай, яъне ки ҳуҷҷатош 100% гуфтага ҳисоби бош. нархаш 29000 сомона. бардорини азиз, кадоми харидора, бо арзона мекунем гуфтагиай. бо алишам мешавад, ба ягон мошинам алиш мешавад. ягон мошин дошта бошен, варианти худтона пешниҳод кунед. агар ҳамин замин дар кор бошад, ба мошинам алиш мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардорини азиз, маълумоти бештара метонед ай ҳамин рақамҳо гирен. ҳуҷҷатош 100% тайёра гуфтага. марҳамат. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ.
шашум квартираи фурӯши мо бардорӣ назиз инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад. дар Шоҳ Мансур бардорӣ назиз маҳаллаи Мирзобек як хонага квартираи дар 8 этаж қарор дорад. 32 квадрати метрай, об светиш аст, ошхона, ҳаммом, хулоса ҳамаи чиза дора уфтагия, спални, гарнитур, кухни, холодильник, кондитсионер, стиральни машина, телевизор, яъне ки хона бо ҳамаи чизо чораш фурӯхта мешавад. оби гармам ҳастай, об ҳастай, оби хунукам гармам ҳамаш қоида гуфтага бардорӣ азиз. новостройкай нархаш 210 000 сомонай бо кадоми харидори аниқай бо муомила мекунем гуфтага. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардорӣ азиз. метавонед маълумоти бештарша ҳамин рақамҳо гирен. лайкотона дариқ надорем дӯстони азизам, я лайки бепул агар имконият боша барои мо монен, чӣ мошине ки далакора ки хона далакора дар видео нависед мо пешкаштон мекунем. мегзарем бардорам ба ҳафтум замини фурӯшӣ. ҳафтум замини фурӯшӣ мо бардорем азиз қарор дорад дар шаҳри Боғдар дар ноҳияи Вахш бардорем азиз, яъне ки маҳаллаи деҳаи ҳаёти нав гуфтага участкаи 20 солагӣ бардорем азиз. 8 сотиқ замина бо яъне ки уже девораи хона бардоштагия, яъне ки фақат борушам мечаспонем. проекти хона тайёр аст дӯстони азиз. 8 сотиқ замин нархаш 60 000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо арзонам мекунем гуфтага, муомилаам мекунем. рақамҳо яка дар рӯи экрани шумо бардорем азиз. хона қати ҳамин замин арзонам метавонен маълумоти бештарша гирен. марҳамат бошад наварма давом медиҳем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар 19 микрорайона бардорем азиз, пеши бозори ҷумъа бозор бардорем азиз, яъне ки ҷумъа бозор пеши прачки Юнус, яъне ки пеши раҳи калон гуфтагиай. як хонага квартирае дар 5 этаж қарор дорад. доми 9 этажа бардорем азиз. 32 квадрати метрай, об светиш, ошхона, ҳаммом, ҳамаш қоидави, ремонти беҳтарин кардага гуфтага ҳисоби, яъне ки ремонтам дора, оби гарм ҳамаш қоидави. нархаш дӯстони азиз 205 000 сомона бо кадоми харидори аниқа гуфтага бо муомила мекунем, яъне ки рақамошон дар рӯи экрани шумо бардорем азиз. хай бо нашуд арзон маълумоти бештаршон мегирен. шаҳри Хуҷанд, райони 19 микрорайон. мегзарем дӯстон ба наҳам хонаи фурӯшӣ. наҳам хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Фархор бардорем азиз. дар 3 сотиқ замин 3 дар хона кардаги тайёра, хона ремонт кардага бардорем азиз. хона ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад ва аловхонаи берунам дорад. танур, ҷои нонпазиам дора уфтага. хона дар пеши лаби ариқ да қарор дорад, лаби обдай бардорем азиз. нархаш 130 000 сомона бо кадоми харидори аниқа гуфтага бо арзон мекунем. кадом маҳалла, кадом район бардорем азиз, аниқ мода маълумотша пешниҳод кардаги нестанд. хай кадомитон ай ноҳияи Фархор хариданӣ бошен, метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. марҳамат. мегзарем бардорам ба даҳам квартираи фурӯшӣ. даҳам квартираи фурӯшӣ бардорем азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода бардорем, дар Регар, дар райони Исмоили Сомонӣ гуфтага пеши ресторани Суруш, раҳи калонда қариба бардорем азиз. квартираро барои худам кардага гуфтага тайёр ремонтша нав харидага бардорем азиз, яъне ки ремонтша ҳамашона хушон кардаган. новостройка як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 40 квадрати метр, неки метавонед ки документарам кунед ҳамин хонара, об светиш ҳастай, ремонти беҳтарин кардагиай. нархаш бардорам 220 000 сомона бо кадоми харидори аниқа гуфтага бо муомила мекунем. дар қарибиш мактаб, садик ҳамаш гастага, яъне ки варзишгоҳ ҳамиша чизам ҳаста гуфтага, маълумотчаро партаган. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардорем ки хоҳиш кардам ки ай шаҳри Регар, ай Турсунзода, яъне ки ҳамин квартирамони марҳамат ина шумо да варианти хуб метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшӣ мо бардорем азиз қарор дорад дар шаҳри Боғдар бардорем азиз, дар Ғайрат, дар 7 сотиқ замин 6 дар хона кардаги аст. хона хай ремонт кардагиай, об светиш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳам беруниам дорад, яъне ки дарундам маҳкам кардагиам гуфта соҳибуш. гирди хона маҳкама, дарахтои мевадиҳандам шинондагиай бардорем азиз. нашуд ҳуҷҷатош гуфтага ягон парво накунам, ҳуҷҷатош 100% хона фақат фурӯхта мешавад, аҳли шина мешавад, беҳуда занг назанам. нархаш бардорам 215 000 сомона бо арзонам мешавад, муомила мекунем гуфтага.
7 сотиқ замина, 6 дар хона дар лави раҳ дай. Марҳамат дигар маълумотша гирем. мегзарем ба 12-ум хонаи фурӯшӣ. 12-ум хонаи фурӯшӣ мо бардори азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб бардори дар қитъаи 6-ум қарор дорад. хона 6 сотиқ замина, 5 дар хона кардагай, хона ремонт дорад, бардор ремонтош нав кардагай, об светаш ҳастай, ошхона, худатхона, ҳамон гирди хона маҳкамай, дарахтои мевадиҳанда дорад ва чойлоби ангурам дорад, бардор давроза гирдаш маҳкам. хона барои зиндаги кардан ҳамаи шароитош кардагай, яъне ки хона абой задагай, бе ягон камбудияй, ҳамаш замонавӣ. нархаш барадор 210,000 сомонай. бо кадоми харидори аниқай гуфтагай, бо муомилаам мекунем, арзонам мекунем. рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти бештарша метавонед дӯстон ай ҳами ака гирен. марҳамат. ин буд 12 хона ва заминои фурӯши мо. агар шумо ҳами хеле хона, замин, квартираки мошин дорен, метавонед дар номерои имои ватсапи мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем бардони азиз, пешкаши харидорон мекунем. то видеои оянда дӯстони азиз, худо нигаҳбони ҳамаи шумо. хайр.